бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри турсунзода тасмим гирифт ки як чорабинӣ бошукӯҳро таҳти унвони ҷавонон ҷонибдори қонунҳои миллӣ барпо намояд. ин чорабинӣ бо иштироки намояндагони мақомоти маҳаллӣ ва доираи васеи фаъолҷавонон дар боғи фарҳангию фароғатии шаҳр доир шуд. солиҳа холова муовини раиси шаҳр кулли ҷавононро ба ин муносибат табрик кард ва гуфт ки ҷавонон сарчашмаи ташаббусҳои созанда ва ҷонибдорони қонунҳои миллии кишваранд. мавқеи баланди ҷавононро ба назар гирифта муҳтарам пешвои миллат соли 2017-ро соли ҷавонон эълон карданд. аз ин хотир аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳар яки шумо фаъол бошед, бо баҳои хуб аъло таҳсил кунед ва ҳамчун ояндагону созандагони ин ватану ин меҳан баҳри пешрафти тоҷикистони соҳиби истиқлоламон содиқона хизмат кунед. ҷавонон пеш аз ҳама ҷонибдори қонунҳои миллӣ ва ҷавонон ояндаи миллату давлати тоҷикистон. умед ҳалимов мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳр низ дар навбати худ аз номи ҷавонони турсунзодагӣ гуфт ки ҷавонон омоданд ки сиясати дурбинонаи роҳбарияти олии мамлакатро дастгирӣ намуда паи иҷрои ҳама гуна дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон камари ҳиммат бубанданд. ҳамин 2 соли охир ҳудуди 15 сафари сайёҳии ҷавонони шаҳри турсунзода, ҷавонони фаъол, барандагони стипендияҳо ва волонтерон, варзишгарон сафарҳои сайёҳии роҳбарияти шаҳр ба дарҳои хушманзараи Қаратоғ, Ширкин баргузор гардид. ва имрӯза чорабинӣ ки ҳаст, ин чорабинист мебойста тибқи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри турсунзода кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони ноҷавонон ҷонибдори қонунҳои миллӣ баргузор гашта истодааст. ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода бо таронаҳои рангинашон табъи ҳозиринро болида сохтанд. ҳамчунин дар мактаби варзишӣ бо ибтикори бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳр мусобиқаи кушоди варзишӣ аз рӯи гӯштини тарзи ҷудо барпо шуд. дар ин мусобиқа паҳлавонони наврас аз шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ иштирок карданд. имрӯз мусобиқае ки мо дар толори варзишии шаҳри турсунзода баргузор карда истодем, мусобиқа дар як сатҳи баланди варзишӣ гузашта истод. байни шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ, ноҳияи варзоб, ноҳияи файзобод, ноҳияи шаҳри турсунзода, шаҳри ҳисор ва ноҳияи шаҳринав дар ин мусобиқа ширкат варзида истоданд ки паҳлавонон дар вазнҳои 42, 46, 50, 55, 65, 70, 75, 80 плюси 80 хувозмоӣ карда истоданд. мусобиқа дар як сатҳи баланд гузашта истодааст. мо ин мусобиқаи интихобӣ барои мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ки дар шаҳри Қурғонтепа мусобиқаи интихоботии худро гузаронем ва дастаи якачини шаҳру ноҳияҳои тобеи марказро ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ки дар шаҳри Қурғонтепа баргузор мегардад дастаи гӯштини миллии шаҳру ноҳияҳои тобеи марказро омода созем. ғолибони даври ин мусобиқа барои ширкат дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ки дар шаҳри Қурғонтепаи вилояти Хатлон санаи 7 октябр доир хоҳад шуд, рохат мегиранд.